Короче, меня с Москвы депортировали. Я прилетела в Таджикистан. Хуш омадед, шаҳри Душанбе. Ин ай арӯса ягон кас свор накеса, ягон кас ба калаш нагирифт. Чӣ ба ҳеч ка ба калат нагирифтестай? Арӯс ина дар пеши бозор, бозори Саховати шаҳри Кӯлоб. Ин ай арӯс гум шидагияй. Мақсад, коми арӯс ягон кай биё ба сарша, ина бигираш, бирава. На, арӯсҷон. Мегум, рӯзахириву ай рӯзадорора бисёр мепурсӣ, ки ифтор соати чандай? Ҷӯраҷон, ифтор соати чанд ба? Ҳама ҷо дами хебдай. Shunchaki ko'rgim keldi seni, shunchaki. Garchi sevging yolg'on bo'lsa ham. Ҷеремара назан, нахуй. Я савол метавон, кадоме ами честно гав зананд, 200 сум да карташ мефурум. Фуки ма хушруа ё фуки штур? Хушхабар ба тамоми мардон: акнун мушкилоти шумо бартараф хоҳад шуд. Аксарияти шумо аз мо талаб кардем, ки ягон доруи гиёҳие, ки барои бақувват кардани мардонагӣ, барои мо тавсия диҳед. Ман ба шумо ана ҳамин доруро аз ширкати Гиёҳдармон, ки бо номи Паҳлавон аст, тавсия медиҳам, ки бисёр сифати аъло ва нархи дастрас, фоидаҳояш хеле зиёд аст, яъне барои табобати простата, давомнокии ҳамхобагӣ, боқувват кардани мардонагӣ, ҳатто иммунитета баланд кардан. Таҳвил, яъне доставка, ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба шаҳри Душанбе ройгон. Агар барои шумо лозим бошад, худи ҳозир метавонед дар комментария номи моро, яъне Умед, нависед, рақамҳоро барои шумо равон. Саволи аввал гӯш кунед. Касе ёфта кунем, 10 сомона ош шава. Чие ки ай сангда вазминай, вазн надора, ай асалда ширинай, мазза надора, не ки ҳама дӯстш медора? Хирмо. Ту чӣ? Гӯшт. Каду. Чӣ? Каду. Ай бозор баромадем, задем, рафтем хосгорӣ. Хонаша пурсидем, ай савдогари ҷигорӣ. Дари хонара задем, дараки шуд хиштоманаш. Қавоқош таги тор, як лахти нон дар даҳанаш. Дастакош дамеён, хиш омадем меҳмоно. Ай афтуш маълум, ай бева, беваи доно. Шиштем болои ка, духтарҷон, биёр чоя. Яке духтараш омад, ранги намудуш нитоя. Хиштоманаш мега: Духтарам ягона духтара. Дар зиндагӣ ғамаш наки, ки мехӯри шакара. Сари ҷурам хам хали нагуфт 30 0. Ай ҷомон паридем мо, ай духтарат безор. Давида баромадем, гирехту мо ай хонаш. Ҷураҷон, зиқ наша, духтарак насибат нашид. Меёвем та ягонта арӯси девонаша. Ё хонат бихара, ё ба номат кина хонаша. Э, вой, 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 аламои зангирӣ. Вой, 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 зан бигирӣ мен. Не, ҷон, ягон чи дар кор не, ягон подарка мадарка дар кор нест, сундар кура. Ой, чи чи мерехта, зубак мекаши, сундар кура. Ягон чи подарка мадарка дар кор нест, сундар кура. О, хай, ма чизе ки ҳаста, ҳамаи чира дорум, сундар кура, тамом. Този мера и мекир, як ман худ самый главный подарок барои ман хити, сундар кура, тамом. Қадди қадди сун бошад, ягон чи дига дар кор нест, ҷон. Ту чи подарка омад, да як ҷо намесим, сун фақат дар меса, ягон чи. Ҷон, илтимос, биё, биё, амис ҷанг нашим, сум дар кор подарка мадарка нест, тамом, дар кор нест, сум дар кор, тамом, всё, ҳичи нака, сум тамом, всё, дошак намедонам, тамом, майли, хоб, қарз бигир, хоб. Рам таш айку таш да як хели хе кадага. Як тек раскес ё. Не, аввал хе я ҳаснора хеле тамом таш хе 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 ҳаснора. Чӣ кардӣ? Шола камтар чизо кардӣ? Мо вай бизнес гуфтам, ки ҳамха бизнес омадем. Ҷоном, наход ту маро бовар накунӣ, ҷа ягон духтар нестам ман, хеле одамои хиёнаткор дам монанду. Нари. Не, ҷама бачан, э, ина бовар накунӣ, ина худ гап занем. Ҳо, нарем ки Мадина. Э. Ҷамила. Шамсия. Э, ҳаромӣ кончаи охимай, чо медонам, як дунёе во. Хӯшта. Асалчай, ман матра беҳад дӯст медорам. Ози ман вақт надорам, ин маънои ӯра надорад, ки ман дар фикри ту нестам. Ман ҳама вақт дар фикри ту ҳастам. Ҳозир мебурам, зангат мезанам. 8 сония. Духтарони азиз, агар бачае, ки шуморо дӯст дора, наги бигӯяд, ки ман вақт надоштум, бовар кунед, ин чиз ҳамаш баҳонае. Наход дар як рӯз ақаллан 10 сония вақт наёва, ки инами гапҳоро бига, дили мо духтаро ором шава. Ҷонам, мана ман ту ба телефон кадаштем, корхона ба истода туя нағз данама гуфтам. Бари асалам, дон ки ман всегда про ту эла мекунам. Ҷонам, ман туя сахт нағз мебинам. Корро ман тамом карда, встретимся. Хуш асалам. Ҳа, ҳа, кор ба ман, кор ба гуфташем, корхона ба ман. О, ман оз гап зада наметонам, кор ба ман занит. Ман асалам телефонамон, илтимоз, ман гап зада наметонам. Самсома пухта тӯйбозод карданам да кор. Э, дод назан, корхона ба ягал одам. О, ман ту ба телефон кадаштем, масабаш туя нағз занама гуфтам, бар телефон кадаштем, тамом, дига ҳичи не. Телефона мон, гап зада наметонам, оз занит ман. Ту телефона мемонӣ, минеми, ман кор кадаштем, танӯрба монданам да кор ин самсоя. Эбе, о, чито як дигаро мо дуруштаномо мумкин, когда ма ту ба ҳар рӯз телефон кадаштем. Темеси мо ту кади гап заштем, фақат делоб ту кади як нормальный ка як чах-чах када гумоя наёднам. Ман кор кадаштем, ту намефаҳми ин чиза, ту бари маникюр, педикюр, ту дастда духтаро кад шумо, бало шумо. О, ман самсоя пухтанам да кор, одамо эла каданам да кор. Туё эла кунам мео, ман корхоне ме эла кунам ме, пули ёфтано эла кунам мео, ту ба расход кадано эла кунам ме, ман намедонам. Зих кади ту да ман телефон када, зих кади. Асалам, ман туя нағз мебинам гуфтам. Чанд бор ин чиза фаҳмонданам да кор. Корам почти тамом шуд, медонем, шиш хел самсоя пухта тамом кардам. Э, ах, худоё, туям любоватам. Э, э, ҳаммета худо ба супурдам, короче, сов бош. Э, ту чӣ кадашти? Кор кун тез-тез. Гир самсету. Лутфулло. Лабай, устод. Боз як клиент мебиё. Мӯи сарша хушрӯ кам бикӣ, ҳини пулша гирифтан мара бедор бикӣ. Хоб? Хоб, устод. Хоб, ман хоб мекунам. Устод, устод, ман буд кардам, метавонем пулша бигирем. Бургинша дуре. Як гап нест, шогирд чи меҳнат кард. Чанд сом мешавад, акаҷон? 500 сомон. Чанд сом? 500. Мегӯяд чӣ? Не, рост мегӯям. Иҷа қимате чӣ? 500 сомон. Э, ман 500 сомон. То хӯрем, бо биён, ака. То хӯрем, биён. Устод, камтар инсоф кунем, беинсофӣ кардестем. Риши мӯи сара ба тартиб медурори, 150 200 сомон мешавад. Шумо 500 сомӣ гирифтесем. Инсоф кунем камтар. Ту мара ёд нате. Ман худам медонам чӣ кор кунам. Бихайр, пай корат бишав. Корта бикӣ, устода чӣ ёд метӣ ту? Алло. Алло, мардак, гудак модароӣ кардам, ки авқот бара мошин задай бачамона. Чӣ? Бачама мошин зад? Не. Устод? Устод, ман буд кардам, фарёд кунам, пулша мегирем. Гӯш бидурая. Хоб. Хайрат, хоб дари. Э, акаҷон, гап нест, шогирд як чи меҳнат кард. Чанд сом мешавад, акаҷон? 800 сомон. Прикол кардеси чӣ? Не, охе, 800 сом мешавад. Иҷа қимате чӣ? Ҳами хеле. То хӯрем, бо биён. Э, раҳмат, аке, биё. Устод, камтар инсоф кунем, ин беинсофие. Мӯи сара риша ба тартиб даровардан 150 200 сомон. Шумо 800 сомон гирифтесем. Ту мара ёд нате, ман чӣ кор кунам. Бихай, брат, пай кор. 800 сом мегирам, чанд мегирам? Алло. Занак? Ба дасти гудак, ба дасти гудак авқот роӣ накунӣ бо. Боз як шогирда роӣ мекунам, ҳавай мегирам юро. Гудака бере намон буре. Лутфулло. Бра, бра, авқота биё.